салому дорода бепоё мегӯем ба ҳамаи тамошобинони Салом ТВ. Салом ин саломатӣ аст, ба шумо саломатиро хоҳонем. Барномаи нав, барномаи напада нав бо ном як ба як барои шумо, барои манзури шумо мегардонем. Ва имрӯза меҳмонони улиқадри мо, бародароне ки ҳамеша бо мо ҳамкорӣ мекунанд ва он нафароне ки мо ҳамдӯст меҳисобем. Яке акои Аловиддин ва дуюме акои Ҳилолиддин. Ва бародарони Шамсиев имрӯз тасмим гирифтанд ки дар барномаи мо як ба як қуба озмоӣ намоянд. Як ба як ҷанг намекунем, ҳоши як ба як намекунем, танҳо як ба як сухан. Бале, дар ҳамин барномаи як ба як чунин аст қоида. Ҳар як чиз қоидаву қонуну ва талаботи худро дорад. Яке аз шумо ман ба яке аз шумо ман калимаҳоро нишон медиҳам. Дуюми шумо бояд онро аз талаффузи яке аз шумо бояд бифаҳмад кадом калимаро ман нишон додам ва ҳангоме ки шумо бо гӯшмонако чӣ мегӯянд наушнико мешавед, намешнавед на мо чизе ки мегӯем, на он нафаре ки ман калимаро нишон медиҳам бо даст нишон намедиҳанд. Мо албатта бо мегӯям белагай, чун рӯсҳо мегӯянд перчатки, дастҳои шуморо бо ақиб ҳисобе ки баста мемонем, танҳо бо лабҳо, бо калима, бо имо мисол мегирем. Мақсад намедонам чӣ кор мекунед, чӣ коре ки бикунед. Мақсад ҳамин аст ки ба шумо 10 калима дода мешавад ва дар давоми муддати муайян шумо бояд 10 калимаро ба ин нафар бифаҳмонед. Шумо ки дарёфт кардед, мегузарем ба қисми дуюми барнома як ба як. Фаҳмо, ягон савол ҳаст? Бо имои ишора. Бале, ишора ҳоло дуюм. Имо. Ҳозир танҳо бо имо, бо лаб, бо даҳон. Вайбер не. WhatsApp ҳам не. Ягон савол. Ягон фаҳмоӣ нест. Қабул. Ба шумо барномаи як ба як, барномаи нав. Да. Тоҷикистон якум бош рисодаст. Бале. Мо хонаводам ки миллионҳо мухлисин барнома мешавад. Ташаккур. Мақсади мо ҳамин аст, дӯстони азиз, ки мо барномаҳои нав ба навро ба шумо пешниҳод намоему, ба ягон каси монандӣ накунем. Мо барномаи худро чун мегӯянд ақаллан дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон берун аз он намеравем. Хуб, тамошобинони азиз, тӯли якчанд соатҳо бо шумоён ҳастанд бародарони Шамсиеву. Ба гуфти Русо гарантируем смех, хорошее настроение. Дар ҳақиқатан хушҳолиро дар давоми он ҳолатҳое ки он дақиқаҳое ки дар барнома як ба як мешавад ба садфоизӣ гуфта метавонам ки ба шумо писанд меояд ва шумо аз оинаҳои нилгони худ дур наметавонед. Бо мо бошед, бо барномаи як ба як бо Салом ТВ. Хуб, намошад оғоз мекунем. Хоҳиш мекардам ки кӯмак бирасонанд ба мо, албатта ҳангоме ки дар қисмати мисол реклама мешавад, дар он чо аз таронаҳои шумо мегузорем. Албатта ки шумо сароянда ҳастед, мегузарем. Хуб, дӯстони азиз, мегузарем ба бахши якуми барномаи як ба як. Бо мо бошед, як ба як бо шумо аст. Як ба як.